السلام علیکم دوستان عزیز، امیدوارم که تنسیات خانه آباد هستین. دوستان مهربانی ما امروز کینو تئاتر اومدیم در مگازین در کووید център да на кинотеатър Ожидай и на дромадем нам хаузи бо 6 минута ям дорим, ҳоли вайша пага мепартоем ки вайш полни бисёр вақта мегира. ин правилаҳои кинотеатра, манам хеле правилаҳо дорам. ҳама каса дастгирӣ мекунем. ин Каро център кинотеатра. анам хеле ҷоҳо дорад, беҳад кинои хушрӯ дора ва чиам дора, чӣ мегӯян, мутикам дора. ҳама чиз қоидаҳош қати ҳаст. ба мо беҳад маъқул шуд Каро кинотеатр. анакунун дӯстони меҳрубон, инам мо бозӣ карда будем, кофе буридем. ина коферо рафтем гирифтем. аз ҳисоби ки мо ҳамамон рӯзадор будем, кроми додарам, ина кинотеатра ки мо буридагем. анавай инам хеле чизо бурд кардем. ина мо ҳамамон рӯзадор будем. имронҷон худаш давида кунон мороженое харидам, гирифта мороженое хӯрдааст. ана мехоҳам магазин. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ман гуфтам оҷода казинода бозӣ сар шуд, бозӣ кардан дар кор. манамо хела бозӣ кардем, хела призора бурд кардем. ҳуноҷода имрон дароз кашидагиай. дӯстони ман, лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед. ҳозир бинен чӣ хел имрон давҷа дароз кашида меги дамгирӣ омодагиай. анам хел торговый центри калон дорем. бинен чӣ қадар зебо ва одамҳоям зиёд ҳастанд вахадноида. дӯстони меҳрубон, ина бинен бозӣ қариб сар шудааст. падаркоҳо тайёранд. ҳозир соат уже 3-4 шудай. бозӣ уже сар шуд. ҳозир мо чӣ мекунем? на падаркоҳро уже подбират кардастанд. анакунун падаркоҳро мегиранд, мекушем. мо уже призомно гирифтем. мо даи участвовать кардан нахостем, барое ки ҳам балмон кам буд, ҳам хушрӯ бозӣ карда натонистем. барои ҳамин ишта участвовать накардему ва яшта кардем ва конверт кошта. дӯстони меҳрубон, ина уже қариби рӯзакушоӣ шуд. ина мо харидем ва ҳозир хонада мерем, бо ябора мехӯрем. ина имронҷонда гирифтем, худмонда отдельно гирифтем. қариб рӯзакушоӣ шава хай ба мо мехӯрем. ина имрон задааст. имрон гуфт ки ман суши мехӯрам. суши харидем. бо бургер мехӯрам. бургер харидем. инами ҳамаш. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо буден. рӯзакушоиам шуд. приятного аппетита ҳамада.